Ассалому алейкум бардаро, подписчикои YouTube канали Топ Мошинома касасозин хубен зинда сарбаланд бошем бардаро. Ирӯз 21 декабр, ирӯз якшанбе мошинои нархои дастаст арзон ва арзанда бисёртар партагим гарини нарх наво қиматай бардаро. Ин меҳнато чиста барои шумои бардаро. Бардаро масадка кадоми мошинои нархои фурӯши нархи дастрас дора. Рақамои WhatsApp ҳама дастрас 556 329 биёрен. Ройгон сумоғана мегем ҷора мегем адреса берем мошинотона Ройгон ба хотири дастгирӣ беҳтаринтон мақсад реклама мекунем мобайни 1 соат дери 1 сутка мефушем. Бардаро чӣ хеле ки медонем спонсори кори мо стат бозии бурдноки мо насиб боша ровна 350 чанд донаи дига обши чипта мондагия. Ҳама касая дастгирӣ мекунем 100% рӯзи 25 нами декабр финали ҳам бозии 100% мегзара бардаро. Медонем ҳама касая дастгирӣ мекунем дударакна рӯзи 25 1000% чипта мерава намерава 100% бозӣ мегзара бардаро. Неки бидроин обязательно дастгирӣ кунем. Рақамои WhatsApp ба ҳама дастаст 556 320 нархи дона чипта 45 сом 10 та биги 1 та подарка. Рафтем ҳама касая дастгирӣ мекунем. Кадоми да чи навуд мошин мақбула обязательно дар комментария бинависед. Марамат бардаро Opel Zafira соз 2004 буда 2005 нархи дастаст сума дарзара гирифти шербача давиди нархи арзанда ва арзон. Хитон медонем бардаро ки бисёр подписчикҳо шоҳиди зиндаанд гарини қиматам бардаро нархи арзанда. Ҳуҷҷат утил дора ака? Ҳуҷҷатҳои солнаш бучидагида бардаро утил дошта тамом мошин гарини тозаи бардаро ҳама чиш ба дилпирияи бардаро як ҳолати багаж мебинем. Сана шерои нар хубиш дачия ки биё барду. Марамат атсекои кузов кафо кавидаги нест ка спинкош хой оаноки барои бардоштан мондагиам бардаро. Марамат ҳолати тараф як ҳолати салон шавинем дари қафо рушне марамат чихолакои хушру потолокш тоза нархи арзанда бардаро 4 дар электро 2 дар пеш электро регировка ва ду тарафа мотор коробка механи монитори Android кондиционердор биё мотор акшо гази евро 4 ам дошта биё моторчаш зури бад кор кадесай бардаро серавнози ма пеш мекунам Samsung хто медон ки овоза пеш мекаша Марамат объем мотор тимбол як гашти хаврга олайт фартук пеш нозада стойкои ланҷроно ҷош дай бардаро нас боша бардаро 66000 сомон боз муомила меша кадом успет кад ош шава хито медоне ки за ин нарх дани момент 70 болай биё рақамо табугака 800 00 85 55 марамат рақамо зер навдай занзе алоқа дабрин Марамат бардаро боз як сечкачаи абёни навбатист абён мотор D автомат нархи гарини арзон нархи дастрас бардаро ҳуҷҷати солона утилизатсия кардагӣ тайёр 4 балнак як глай хела бардаро тана шиша краска талаб нест свеч бад нест марак свет бардаро марамат ҳолати тараф бардаро ма садқа меҳнатура қадрдонӣ кен лайкура бизанед марамат ҳолати қафош марамат атсекои тараф марамат ҳолати тағурош хай тағурош меҳнат кардагия бардаро чашко варид нест марамат як ҳолати тараф мебинем хай бернаш умуман кор надора краска талаб нест бардаро дари қафо электропакет салонаш зард бардаро салонлата бардаро чихолако хушру потолокш зарди хушру марамат ҳолати пишкон ҷош кам тараққӣ кардагида тамом курис контрол коробка боша автомат монитори Android асер 4 дар электро регировка бакои капочои кака марамат як ҳолати мотор мебинем бардаро абё мотор як гаш бардаро ҳолати фартуки пеш нозада чашкошам варид нест бардаро хулас мотор коробка камега 100% ба дилипр қаби усот омада хайрдорӣ кунед нарх боша бардаро 68000 сомон боз муомила мешава рақамо табугака 900 99 94 38 марамат рақамо зер навдай занзе алоқа дабрем марамат бардаро Toyota Avensis гарини нархи дастрас мақсад ба дилипр любой сайт любой чиз сомонтиҷи любой ҷура бинен ҳамин мошино ай90 болоам поён нест не ки мо ай90 поён мепартоем марамат як идиш на чарх мезанем ака Европа ё Корея варианти тимболи корейский бидай бардаро корейский хто медонен як Европа як корейский гарини харидорам баъд тоза меоям баъд ё мешан Америка бардаро то пломбои заводской линияша ден ҳастай бардаро дари қафо электропакет марамат ҳолати салон потолокш тоза 4 дар электро блокировка дар ду тарафа мотору хай мебелош ҷӯш кан тарафта коробка боша автомат бардаро монитори Android дузони климат контрол хулас капота кишока марамат як ҳолати мотор мебинем бардаро нархи дастрас нархи арзанда хайрдоро бошен обязательно алоқа даброин
Авио мотор 1.8 тимболи да, идишай. Авио мотор 2 бардаро. Ҳолати фартука десен пеш чихе тоза. Ин мошин японка нест ка? Японка корейск нест. Хулас нарш боша бардаро 88000 сомон боз муомила мешава. Рақаму табуга ка? 985 19 94 марама рақаму зер наводай зан алоқа дабрем. Ассалому алейкум бардаро, подписчикои YouTube канали Топ Мошино, канали Главный Мо. Шумо ҳама каса созен хубен акҳо, додаро, апҳо, хуҳаро. Бардаро масадқа. Кадои моро тамошо кардесай, видеоро якм стоп кунед, як дона лайкора бизанед, кадои меҳмон ҳастем, бидунед подписатсия кунед. Бардаро масадқа, чӣ хеле ки медонем. Дар канали мо шумо старт бозии бурднок рафтесай, миқдори чипто гарени камай, шамси бурд зиёдай, 3 ташои ҷоиза, 120 конвертои пулияи бардаро. Медонед ки хеле мошинои безеб мондагӣ нестин бардаро, мошинои пеши бозор мондагиам, сечкачаи объём мотор ди автомат бардаро, коробкаш автоматай моторшам дай бардаро, лабаҳои антиблик, ҳуҷҷати солона, утилизатсия ҳамаш кардагӣ тайёр, дискачаи 210 кузов бардаро, комплектация элегант, то дворникои чизе ки дидесен бардаро, ҳамаш кор мекунад, дуюм шоҳҷоизаи мо мешава. Анаи Opel Sidancha, Sidan 4 чашкош навай бардаро, дискачои размери 15 шапалоқ, ҳуҷҷати солона, утилизатсия ишам кардагӣ тайёр бардаро. Сеюм шоҳҷоизаи мо ВАЗ 2107 мешава бардаро ки ҳамин 4 дискаш худаш басай бе тариф бардаро, ҳуҷҷати солона, утилизатсия ҳама чӣ дора. Мошин обши 32000 пробег дора, солаш 2011 бардаро. Охирон випуск 2011 мешанё. Мошин гарени тоза, родной краска, родной деталай. Бардаро рақамои WhatsApp мо осонай. Ҳамин зери мошино дам ҳастай, зери навор дам ҳастай 556 320. Нархи чиптай мо ба ҳама дастрас бардаро. 45 сомон. 10 та мегири, 1 та падарка бардаро. Медонем ҳама касам дударактон я дастгирӣ мекунем. Тестарагам бозира ҳамин 70 ҷамбас мекунем. Бардаро масадқа чӣ хеле ки медонем, ин состав ки ман мондагим одамо ба камиш. Любой сайта, любой ҷора бирен интерес кунен, ба камиш 5000 6000 количество чипта мемонанд, баъд мегзавонанд 3999 дона ҳичи буд, и даши ҳичи бардаро. Ровна бардаро таи 1000 дона чипта мондагиай. Будроин ҳама касая дастгирӣ кунен, ҳичиш намондай. Ҳамин 5 таи 10 таи бихарем, бахта диди ба 45 сомон хел мошинчора меояй, ман мебарам дига чӣ мефора шербача. Баъд боно гуфтатон намонад ки аксиёи хича дора. Кадоме 10 дона чипта қати фарқ надора. Кадом шоҳҷоизаи мара мезана, болош да як iPhone 17 Pro Max дига туҳфа карда мешава, ҳисоби додарактон мешави бардаро мардуми YouTube. Будроин 556 3 та 20 да чек та парто автоматик иштирокчӣ бозӣ мешавад. Мошино биё шербача қабул ка, агар маъқулат нашид биё зинда айма пул шабиги. Буфорад мошин, буфорад пул. Не ки ман боварии комил дорам ки ин мошинора ту намефурӯшӣ вақте ки айма бурд мекунӣ бардар. Ба ҳамин хотир чек апарто стбс накард, чек апарто автоматик иштирокчӣ бозӣ мешавад. жиланкаи бозиро ай пеш тамошокунӣ дошта бошем бардаро. Марҳамат биёед сари як пилачо як рӯз пешаи бозиро мондан мегемтон, адреса мегем, биёем бозиро дар пеши чашми хитон мегзаронем бардаро. ҳазор раҳмат ба диққататон, зиндаву сарбаланд бошен, ки ҷойда бошен набошен, бардарои ма обод бошен. Рафтем ҳама каса дастгирӣ мекунем, дударактон ноумед намесӯзем. Марҳамат бардаро, Lex RX бисёри подписчико хоҳиш мекарданд сборкаи тимболи Европа, мошини Европа 2008 тимболи бардаро, гибрид варианти 400 RX 400 Европаи тоза, мошин нозада бардаро. Гилд чарх мезанем бардаро, нархи дастас медонед ки озям гибридҳои 145 то 150 то 160 там даже шидестан бардаро. Марҳамат ҳолати қафош. Марамоз як ҳолати тарафша мебинем, як ҳолати салонша мебинем. Дар қафо электропакет, салонша дидем чӣ тоза светли салон. Так медонед ки Европа бардор бисёр светли салон меояд, 4 дар электропамят сиден, ду тарафа мултирул, рулиш рифт, коробка автомат, монитор калон, обогрев сидени, ана бо чӣ дора? Хай монитор калон гуфтем, обогрев сидени автомат. Бё капочак шока. Нархо ред ки нархи ки мемонем бо конкретно боз муомила мешава, омади успет кади. Авио мотор 3 мешавад кам? 3 400 гибрид, яъне қувваи ба 4 баробар бардаро. Марҳамат ҳолати фартуки пеш. Масъалаи гибридҳош, мотор, коробка ба дили пур биён харидорӣ кунем бардаро. Мотор, коробка, кузов ҳамаш 100% ба дилпурия. Хулас нархшам нархи дастаст 135000 сомон, боз муомила мешавад, варианти гибрид чай бардаро. Бё рақамота бугака 2 555 85 88. Марҳамат рақамо зер наводай зан алоқа дабрем, лайкҳо дастгирӣ обязательно фаромӯш насозем.
марҳамат бардаро бачаҳо сечкаи элеганс хоҳиш кардаина марҳамат комплектатсияи гарени зур. Коробкаш автомат кожни салон 1 соли ровна танировка дора бардаро ҳуҷҷати солонаш бучидагиай. Номеро падарка. Қаду қоматак мошина диден чиқи шуру балнакои нав бардаро марҳамат ҳолати тараф. Ин меҳнатҳо чиста барои подписчикои канали Топ Мошино. Марҳамат як ҳолати қафоша мебинед, отсекора мебинед бардаро қафош нозада биё кукшо. Тағурошам бад нест, ҳама заводскои худаш то нилонош ҷош дай бардаро чашкош қай бафкин ки варид надора. Пачкай, маълум ай тағураш. Як ҳолати салонша мебинем дар рӯи қафо электропакет, салон мебес салон, салон светли, кожни салон дай бардаро. Диден чиқи шуру без ключовой доступ. Хулас. Круиз контрол, коробкаш боша автомат 4 дар электро. Ана кондиционерам дошта обогрев сидени аз сер бардаро. Оз як нархи дастас монем биёна пеш бо савдо кунем. Биё капоча бардор. Объем мотор тимболи 2.4 цилиндра ҳолати фартукупеш мошино зада торишоткои пеш ҷош дай бардаро чашкои пешам кафидагӣ надора. Нарх боша бардаро 85000 сомон боз муомила мешава. Биё рақамо табгака 800 00 85 55 марҳамат рақамо зер навода занзен алоқа дабрӯин.